салому алейкум ҳама каса хушомадед ба шабакаи қадамшо Юсуф. дӯстон, барои пешрафти шабака ҳатман ҳамин навори моро ба ёру рафиқотон дӯстонтон партоед ва лайк бимонед ки то ки дигарон бибинанд. гуфтанӣ будам ки ҳозир границаша Қирғизистон байни Тоҷикистон, Ӯзбекистон дигар границаҳо кушодай, метавонед ки шумо билет бигиред Қирғизистон қати Тоҷикистон биред. бисёр савол метавонанд ки ягиҷо гирифтан мумкин аст. ман худам авиакассада кор мекунам, номеромо болои экрана мемонам. ҳатман занг бизанед, бахшиши зиёд занг назанед, дар ватсапи ма бинависед. ман дар ҳамон ватсап шуморо ответ медам, дар ҳамон ватсап нархи билета мегум, ҳамаш дар ҳамон ватсап. барое ки занг мезанед бисёрта успеҳ намекунам. имо дам кӯшиш накунед, имо мечаспад, имо қадар пешравиш соз нест. барои ҳамқа кӯшиш кунед ки дар ватсап бинависед. ман ҳатман дар шумо ответ медам, менависам. иншоаллоҳ ки билетоятона мегиред, ба Тоҷикистона, Ӯзбекистона, Қирғизистона сафар мекунед. ҳозираш дар нархи билет 14-15 ҳазор через Қирғизистон, Тоҷикистон. бародаро яхелаш гирифта рафтесанд. ай сабабе ки ман недавно сар кардам, ай дина иса имрӯз мумкин даҳам бошад, ай наҳам иса ман сар кардам реси Қирғизистон фурӯхтана. аллакай як одамам имрӯз парвоз кард. шумо ҳам метавонед ки ай пага билети Қирғизистон гирифта Тоҷикистон биред. хайр, чанд қариб метавонед дар шабакаро дастгирӣ кунед, видеои моро ба ёру дӯстонатон партоед. иншоаллоҳ ай ҷоз тезтар, бисёртар видео мекунам, дар канала мемонам. раҳмат барои дастгиритон. худованд нигаҳбонтон бошад. кадоме ки билет мегирад, кадоме ки мерава, ҳатман дар зери навбарои ман отзив меган, яъне ки чихтона бимонеда то ки дигарон бибинанд, ба дили пир билет мегиранд Тоҷикистон бираванд. боқӣ худованд бошед.